яке аз намудҳои чорвое ки дар ҷумҳурии тоҷикистон парвариш ёфтаву дар ҷаҳон номдор аст, ин гӯсфанди зоти ҳисорӣ мебошад ки калонтарин гӯсфанд дар ҷаҳон ба шумор меравад. гӯсфанди зоти ҳисорӣ тоҷикии аслӣ буда таърихи пайдоишаш ба давраҳои дур рафта мерасад. гӯсфанди ҳисорӣ зоти дуруштпашму дунбакалони маҳаллӣ аст. ин гӯсфандро барои гӯшту равған парвариш намуда пайдоиш ва парваришаш аз водии ҳисор ибтидо гирифтааст. саршумори асосӣ ва зоти беҳтарини гӯсфанди ҳисорӣ дар тоҷикистон мавҷуд буда бештар дар водии ҳисор ва вилояти хатлон парвариш карда мешавад. нақши гӯсфандони зоти ҳисорӣ дар такмилдиҳии маҳсулнокии гӯсфандони зоти дунбадор ва офаридани зотҳои нав дар ҷумҳуриҳои осиёи миёна ва қазоқистон хеле калон буда. ба истифодаи гӯсфандони зоти ҳисорӣ дар тоҷикистон зоти гӯсфандони тоҷикии сергӯшту равған ва серпашми тоҷикӣ, дар қазоқистон зотҳои дунбадори ордабасинӣ, нимамаҳинпашми актиюбинӣ, дар ӯзбекистон зоти сергӯшту равған ва серпашми устюртӣ, инчунин зотҳои дунбадори келесӣ ва андиҷонӣ офарида шудаанд. номи зоти гӯсфандони ҳисорӣ аз рӯи минтақаи парвариши онҳо, яъне водии ҳисори тоҷикистон гирифта шудааст. ҳанӯз соли 1298 сайёҳи машҳур Марко Поло зоти гӯсфандони ҳисориро дар қаламрави ҳамин мавзеъ вохӯрда таассуроти худро оид ба ин гӯсфандон дар китоби худ чунин сабт намудааст: гӯсфанд аз рӯи ҷуса ба монанди маркаб, дорои дунбаи ғафсу калон бо вазни 30 фунт, гӯсфандони фарбеҳи равғанӣ, дорои гӯшти болаззат. дар самти такмил додани хусусияти ирсию маҳсулнокии зоти гӯсфандони ҳисорӣ, олимони шуъбаи селексия ва технологияи гӯсфандпарварии Институти илмию тадқиқотии чорводории Тоҷикистон, ки соли 1931 ҳамчун аввалин стансияи илмию таҷрибавии ҷумҳурӣ оид ба соҳаи чорводорӣ таъсис ёфта буд, корҳои илмию селексиониро оғоз намуданд, ки то имрӯз бо маром идома меёбад. дар айни замон саршумори зоти гӯсфандони ҳисорӣ дар Тоҷикистон беш аз 1.7 миллион сарро ташкил дода, дар Тоҷикистон дар 7 корхона ва хоҷагиҳои зотпарварӣ парвариш карда мешавад. бо шарофати вазни зиндаи калонтарин дар арсаи ҷаҳон, минтақаи парваришу афзоишдиҳии гӯсфандони зоти ҳисорӣ танҳо дар Тоҷикистон маҳдуд нест. таи солҳои гуногун аз ҷумҳурии Тоҷикистон гӯсфандони зоти ҳисорӣ ба ҷумҳуриҳои Ӯзбекистон, Қазоқистон, Қирғизистон, инчунин ба Федератсияи Русия, Украина ва Беларус интиқол дода шуда дар ин кишварҳо низ парвариш карда мешаванд. ҳоло саршумори беҳтарин гӯсфандони зоти ҳисорӣ дар корхонаҳои зотпарварии ҳисори ноҳияи Фархор, корхонаи воҳиди давлатии зотпарвари шаҳри Ҳисор ва шаҳри Нав, кооперативи истеҳсолии Сомонҷони ноҳияи Данғара, кооперативи истеҳсолии Дилшоди ноҳияи Варзоб ва дигар хоҷагиҳо парвариш меёбанд. ин хоҷагиҳо дар парваришу афзоишдиҳии гӯсфандони хушзоду баландмаҳсул нақши асосӣ доранд. бояд гуфт ки дар натиҷаи таҳқиқоти илмии бисёрсолаи олимони шуъбаи селексия ва технологияи гӯсфандпарварии Институти чорводорӣ ва чарогоҳи Академияи илмҳои кишоварзии Тоҷикистон дар ҳамкорӣ бо хоҷагидорон дар корхонаи зотпарварии ҳисори ноҳияи Фархор нави фархории ин зот офарида шудааст. дар айни замон дар ду хоҷагии зотпарварии ҷумҳурии Тоҷикистон аз тарафи олимони шуъбаи селексия ва технологияи гӯсфандпарварӣ ва бузпарварии Институти чорводорӣ ва чарогоҳи Академияи илмҳои кишоварзии ҷумҳурии Тоҷикистон ва мутахассисони хоҷагиҳои зотпарварӣ корҳои илмию селексионӣ оид ба офаридани навъи нави он бо номи шаҳри навӣ ба анҷом расонида шуд. соли 2022 аз тарафи комиссияи давлатӣ ба ин нави нави гӯсфанди зоти ҳисорӣ баҳои мусбат гузошта шуда барои тасдиқи расмии давлатӣ ба Вазорати кишоварзии ҷумҳурии Тоҷикистон пешниҳод шуд. 15 апрели соли равон шаҳри навии гӯсфандони зоти ҳисорӣ бо қарори ҳайати мушовараи Вазорати кишоварзии ҷумҳурии Тоҷикистон расман тасдиқ шуд. саршумори селексионии нави офаридашуда бо нишондиҳандаҳои зерини маҳсулнокӣ шарҳ дода мешавад. вазни зиндаи баррачаҳои навзод 5.7 ё 5.7 килограмм, қушқорҳои наслдеҳ 135 ё 145 килограмм, дар беҳтаринҳо то 175 килограмм, мешҳо 85 то 90 килограмм, дар беҳтаринҳо то 135 килограмм. гӯсфандони ин тип дар баробари вазни зиндаи баланд инчунин дорои маҳсулнокии пашм низ мебошанд.
мактаби илмии гӯсфандпарварии тоҷикистон дар ҳудуди минтақа ҳанӯз аз соли 1947 раҳнамоию пешбарии ин соҳаи муҳим ба ҳисоб меравад. тавассути меҳнати тӯлонии олимон ва таҳқиқоти илмии ҷумҳурии тоҷикистон зиёда аз 30 рисолаи докторию номзадӣ дифоъ гардиданд. афзоиши саршумори гӯсфандони зоти ҳисорӣ имконият фароҳам меоварад ки дар ҷумҳурӣ истеҳсоли гӯшт зиёд гардида дар таъминоти амнияти бехатарии озуқаворӣ саҳми босазо гузошта шавад.